Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Арзон ТЖК, мардуми сарбаланди Тоҷикистон. Дӯстони азиз, имрӯз Насим ТЖ дар канали дуюмаш баромад мекунад, яъне ки хонаҳои фурӯшие барои шумо пешкаш мекунад, ки зиёда аз 14 хонаи фурӯшӣ нархҳояшон аз 55 000 сомонӣ оғоз мешавад. Ва дӯстон, агар шумоам чунин хонаҳои фурӯшӣ, ягон заминҳои фурӯшӣ ё ки техника, мошини хулосе ки дошта бошед барои фурӯхтан, барои реклама кардан, марҳамат дар ватсаби ман 911 32 43 44. Хулас дар ватсап суратуша қадим маълумотои пур аз равон ки реклама кардан иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Ва касоне агар бигӯяд ки мисол хонаро биё аз пеш камера ки иншоалло ки рафта аз пешам сиёмка карда дар ютубон пешкаши харидорҳо мекунем. Лайкҳоро фаромӯш накунед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. Дастгирии шумо пешравии мост. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Аввал аз қишлоқшон оғоз мекунем камера кардан. Якумин хонаи фурӯшиамон дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, дар кӯчаи Пахтакор гуфтагия 4 дар хонара фундаменташ рехтагӣ тайёрай. Анаи парае ки дидестин 3 дар хонаи временка дорад. Хулас дар 3 дар хонаи временка зиндагӣ карда мешавад. Масоҳати заминаш 12 сотих замин. Анаи ҷо ки дидестин дӯстон 4 дар хона бо падвалош. Хоб бо фундаменташ 4 дар хона бо фундамент ва падвали хуби беҳтарин дорад. Обу свет ҳам мушкилӣ надорад. Обу свет ҳастай хулас. Документош ҳамаш 100% ҳастанд. Нархи хонаро дӯстони азиз 270 000 сомониш мегӯяд. Гирду атрофи хона маҳкам, наздикиша ҳамаи чиз дорад, мактабу магазин, бо зиёда аз 460 пеноблок ва 1000 чанд таи дигар. Хулас яъне ки семиблок дорад дӯстони азиз. Дар рақамҳои 996 121 90 51 рақамҳои ватсапшо метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, кадоме ки хонаи арзон дархост кардагӣ, ина марҳамат срочно успед кунен. Қарор дорад дар ноҳияи Ғозималик, пешлоқи, яъне ки кӯчаи Кирғоч гуфтагия. Хулас ҳамон тарафҳо. Дар хона масоҳати заминаш 10 сотих заминай. Хулас дар 10 сотих замин сохта шудагиай. Ин нави хонаро бояд дарҳол фурӯхта шавад бо нархи 55 000 сомон. Ина шероинар срочно успед кунед. Боз гуфтагиай хонаро биё аз пеш бибин, савдо мешавад, савдои хуб дар назди хона. Хоб светош мушкилӣ набудааст, свет ҳам кашидагӣ тайёрай. Документҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. Кадоме ки аз ноҳияи Ғозималик хона хар бошад, ина дӯстони азиз даруни хонаро тамошо кунед ки дар чӣ ҳолат мебошад. Рақамҳои 974 20 30 рақамҳои дастишанд ва рақамҳои ватсапаш +7 рақамҳои расискаш метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Арзон ТЖ салом расонед. ва дӯстони азиз, инак сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи хона айни ҳол коробка мебошад. Қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Чаманзор. дорои 6 сотих замин дорад дӯстони азиз. Дар хона коробка, дар хонаи дигар фундаменташ рехтагӣ тайёр мебошад. Банияи дарунӣ дорад дӯстони азиз. Обу светшам мушкилӣ набудааст. Хона дарунаш бо хишти пухта сохтагия бардоштагия ва берунаш боз ба семиблокадӣ будааст. Обу свет мушкилӣ нест. Нархи хонаро 170 000 сомониш мегӯяд. Кадоме ки харидор бошад дӯстони азиз, дар хонаи дигар бор яъне ки фундаменташ рехтагӣ тайёрай. Гирду атрофаш маҳкам, наздикишта мактабу магазин будааст. Дар рақамҳои 965 47 40 метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. 6 сотих замин, дар хона коробка, дар хонаи дигар фундаменташ рехтагӣ тайёрай. Марҳамат дӯстон, дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак 4 эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳаст ки қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, дар маҳаллаи Абди Авазов, қишлоқи Акабезоро ҷойгир мебошад. хона дорои 3 ҳуҷра ва 1 то кати калон мебошад. масоҳати заминаш аз 6 сотих
иборат буда, гирду атрофи хона маҳкам ва дорои обу суедам мушкилӣ нестааст. Документҳои хона, ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% буда, дар наздикиаш мактабу мағоза ва ба қарибӣ гуфтагие ки садик ҳам мекушоянд. Нархи хонаро дӯстони азиз 370 000 сомониш мегӯяд. Ремонтҳои замонавӣ боз савдо мешавад. Дар рақамҳои 988 05 85 85 қадар метавонед дӯстон ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, касоне ки квартираи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе дархост карда бинед, марҳамат широинар дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ кӯчаи Борбада қарор дорад. Духонага бояд срошна фурӯхта шавад. Доми 5 ошёна. Хона қарор дорад дар 4 ошёна. Масоҳати хона гуфтагия дӯстони азиз ки 54 квадратни метр мебошад. Обу свет мушкилӣ нестааст. Дар наздикиш хулас ҳамаи чиз дорад. Мактабу магазин, больница, садик, парку, яъне ки ҳама чиз дорад. Ва соҳибхона гуфтагия дӯстон ки хона ба ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. Кондисионер, телевизор, стирали машина, хулас ҳамаи чиз дорад. Фақат медорои зиндагӣ мекунед. Дар рақамҳои 931 11 99 22 қадар рақамҳои WhatsApp-шо метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо салом расонед. Лайкҳоро широинар фаромӯш накунед. Ҳатман дар канали мо подписатсия кунед, чунки дастгирии шумо пешравии мост. ва дӯстони азиз, марҳамат, боз як дигар хонаи фурӯшӣ ҳастед дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Чимтепада қарор дорад. Хонаи заминӣ срошна фурӯхта мешавад. 3 дар хона ва дар 7 сотиқ замин сохта шудагиаст. нархи ҳамин хонаро дӯстони азиз гуфтаистанд 370 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Марҳамат, гирду атрофаш маҳкам. Дар масъалаи обу свети ҳеҷ гуфтагӣ нестааст. касоне ки конкрет гирифтаниш бошад, метавонед дар рақамҳои 179 86 20 02 қадар метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо салом расонед. дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати деҳоти Ҳисор, яъне ки деҳаи Гулханӣ қарор дорад. ҳамагӣ 5 дар хона, 2 та хонааш соз кардагӣ будааст. тамом. қариб масоҳати заминаш 5 сотиқ мебошад. ошхона, ҳаммом, 2 та ҳоҷатхона дорад, подвал дорад. харидори аниқ бошад, занг бизанед, бо савдо мешавад. хулас 5 дар хона, 5 сотиқ замин. нархи хонара 360 000 сомониш мегӯяд. гирду атрофи хона маҳкам. метавонед дӯстон дар рақамҳои 30 08 32 20 қадар ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, агар шумоам чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp ман роя кунед. реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем, дар WhatsApp ҳатман равон кунед. дӯстони азиз, ҳаштумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. шербачҳои Ҳисор дар онҷо ҳастед. марҳамат, хонаи заминӣ, срошна фурӯшӣ, ремонтҳои замонавӣ. дар шаҳри Ҳисор гуфтем маҳаллаи Оқулӣ 4 дар хона ва дар 5 сотиқ замин сохта шудагиаст. нархи хонара 350 000 сомониш мегӯяд. боз гуфтагиаст савдо мешавад. дар рақамҳои 909 88 80 08 рақамҳои дастӣ ва рақамҳои WhatsApp-и соҳибхона ҳастанд. хулас дӯстони азиз, хона бо хишти пухта сохта шудагия, гирду атрофаш маҳкам. марҳамат, метавонед дар рақамҳои рӯи кунанда муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ хона коробка мебошад. қарор дорад дар ноҳияи Варзо, деҳаи Ҷангалак. 3 дар хона ва дар 8 сотиқ замин сохта шудагиаст. гуфтагиаст дӯстони азиз ки деҳаи Ҷангалак болои кӯли Душанбе, 3 дар хона бо кӯхони ҳаммом дар дарунаш дошта будааст.
خانه با خشت پخته ساختگی. نرخ خانه را 210,000 سومانش میگه. سوالای خوبم میشود دوستان عزیز. در رقم رو اکرام آخرش 57 میتونید در تماس باشید. دوستان عزیز دیگر ایدون ما خانه فروشی است قرار دارد در ناحیه رودکی بالای رایون بچه‌مزار 3 سوتیقه قطعی روهاش دکومنتوش 100% یک تا و نه یک تا کلیدار در خانه دیگر دارد. اگر لازم باشد ремонт کرده میتیم قیمت حسابش میکنم گفتگی. خانه دوستان عزیز با خشت پخته ساختگی коробка мебошад. дар хона 3 сотик замин нархша 140 таш мега савдо ҳам мешавад. марҳамат дар рақами 903 30 қади дар тамос бароед ва маълумоти пурра аниқашон аз худашон дастрас намоед. دوستان عزیز 11 ایدانی ما خانه فروشی است که قرار دارد در شهر دوشنبه در ناحیه شاه منصور در طرفای 9 کیلومتر ده خانه قرار دارد. خانه گفتگی دو آشونه می باشد. دارای 6 درخانه و در 6 سوتیق زمین ساخته شدگی. نرخ خانه را 500,000 سومانش میگه. گرد و اطرافش محکم. دروازه نو چسباندگی. در رقم‌های روی اکران دوستان عزیز 905 69 01 01 قدیم میتوانید به همین رقم‌ها مراجعه کنید و معلومات پرانی‌ترشون از خودشان پرسان شوید. دوستان عزیز اپا خوارام بسیار تماشا میکنند. خواهش میکنم در همین کانال ارزان تجاری پادپیسیت کنید چون که همه روزه حرکت میکنیم شما را از نرخ نوای خانه‌های فروشی با خبر کنیم. اینک دوستان عزیز میگذاریم بعد 12 اعلان امروزه. دوستان عزیز گفتگی که السلام علیکم. سراغ خانه فروشی. خانه در فروش بوده. شهر باختر قرغان‌تپه کوچه دوستی. خانه 133 جایگیر شده است. مساحت خانه 1 سوتیق زمین است. حجره های خانه کلان ساخته شده. عبارت از یک تا حجره مهمان خانه، یک تا حجره جای خواب، آشخانه، حمام و راهروی کلان دارد. باید قید نمود که خانه و نو تعمیر شده است و بعد تعمیر پورا در خانه زندگی نکردیم و برای صاحب نو آماده شده است. شهر باختر کوچه دوستی خلاص 5 در خانه در 2 سوتیق، یعنی که 2 سوتیق نویسه دوستان 1 سوتیق بگیم. ремонт های نوی زمانوی. نرخ خانه را 350,000 سومانش میگه. مرحمت شیرینر اسپتنین در رقم روی اکرام مراجعه کنید. دوستان عزیز دیگر اعلان ما خانه فروشی است قرار دارد در شهر وحدت دهه استقلال 4 درخانه. مساحت زمینش 6 سوتیق زمینه. خانه عین حال коробка میباشد. دوستان عزیز با سیمبلوقدی برداشتگی گرد و اطرافش محکم. دروازه نو چسباندگی. نرخ خانه را 270,000 سومانش میگه. کسانی که از شهر وحدت خانه خر باشید این دوستان عزیز خانه коробка با نرخ 270 تا فروخته می شود. رقم 918 27 44 90 قدیم میتونید دوستان عزیز به همین رقم مراجعه کنید و معلومات انیق‌ترشون را از خودشان دسترس نمایید. دوستان عزیز این آخرین اعلان هستید در نوار امروزه. خانه فروشی قرار دارد در شهر حصار محله گنجرز. خانه برک در خانه 3 سوتیق زمین نرخش 250,000 سومانش میگه. خانه خلاصه ремонт های نوی زمانوی. گرد و اطرافش محکم. دروازه چسباندگی. نرخش 250,000 سومانش میگه. دوستان عزیز کسانی که از شهر حصار خانه باشه در رقم روی اکرام 26 قدیم میتونید مراجعه کنید. و شیرینر اپا و خواهر و مادر باقی سربلند و خانه آباد باشید. هزار رحمت برای دستگیتون. قدامی که نواری ما را تا آخر تماشا کردگی باشه حتما در کامنتاری ارزان تجکی
ба пеш нависед. худованд нигабонда бошад. хайр дӯстони азиз.